салом, як хабар. Дар пайзами ларзаи рӯзи 13 апрел дар Тоҷикистон 11 нафар сокинони ноҳияҳои Рашт ва Тоҷикобод зарар дида дар беморхона бистарӣ шуданд. дар беморхонаи марказии Рашт гуфтанд осебдидагон 10 нафар сокинони Рашт ва як кӯдак аз ноҳияи Тоҷикобод мебошанд. ҳоло 3 тан аз онҳо аз беморхона ба хона рухсат дода шуда, вазъияти 8 тани дигар мӯътадил арзёбӣ мегардад. хонаводаҳои зарардида ба минтақаҳои амн кӯчонида шуда бо ҷои хоб, хӯроки гарм ва маводҳои зарурӣ таъмин мебошанд. ёдрас мешавем, ки дар пайзами ларза дар ноҳияҳои Рашт ва Тоҷикобод 160 хонаи истиқоматӣ, 3 мактаб ва даҳҳо иншооти ёрирасон зарар диданд. Бастаҳои алоқаи солона аз Зедмобайл дастрас муфид ва қулай ба яке аз 4 баста аз Зедмобайл, Мини, Макс, Про ва Ултра пайваст шав ва дар давоми сол аз алоқаи баландсифат ҳаловат бар. хабарҳои бештар дар Телеграм канали Азия Плюс.